онҳо аз деҳаҳои дурдасти Тоҷикистон рафтанд барои муҳофизати ватан. Говорит Москва. Германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. соли 1941 вақте фашизм ба иттиҳоди шӯравӣ ҳамла кард, ҳазорон ҷавон аз Тоҷикистон ба фронт рафтанд. аз Тоҷикистон тақрибан 300 000 нафар ба майдонҳои ҷанг фиристода шуданд. онҳо барои ояндаи мо, барои зиндагии бетарс мубориза бурданд. бисёриҳо дар ин роҳ ҷон фидо карданд ва баъзеҳо бенишон шуданд. ғалаба танҳо дар фронт ба даст наомад. дар ақибгоҳ модарон, занон, табибон ва коргарон низ барои пирӯзӣ меҷангиданд. Говорит Москва. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершилась. 9 май танҳо як рӯзи оддӣ нест. ин хотираи халқест ки фашизмро шикаст додааст. ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш намешавад.